Ассалому алейкум, дӯстон. Инак идома медиҳем суҳбатро оиди оғози муошират, яъне 130 калимаи оддӣ барои муошират, қисми 3. Чун ҳамеша лайк поделиться, комментарий ва ташаккури мо барои подписчикон. Инчунин ин расмҳо ва слайдҳоро метавонед дар Telegram канали Metro TV ёфта бошед. Ссилкаи он дар описании видео мешавад. Рафтем, дӯстон. Номер, рақам, номер, рақам, номер, рақам. Нотариальный перевод, тарҷумаи нотариалӣ, яъне барои он ки ҳуҷҷати тарҷумашудаи шумо аз як забон ба дигар забон ё байни ташкилот, кишварҳо қабул шавад, бояд он тарҷумаи нотариалӣ, яъне хеле ки мегӯям нотариальный заверить бошад, яъне бояд аз тарафи нотариусон гӯем муҳр зада бошад. Нотариальный перевод, тарҷумаи нотариалӣ. Общежитие, хобгоҳ, общежитие, хобгоҳ, общежитие, хобгоҳ. Овощевод, сабзаводкор, обчакор, мутахассиси сабзаводкор. Овощевод, овощевод. Ответственность, ҷавобгарӣ, масъулият, яъне дар ягон кор бояд ҷавобгар бояд шуд, бояд масъулиятро ҳис намуд. Ответственность, масъулият, ҷавобгарӣ. Отпуск, рухсатӣ, инчунин гуфтан мумкин рухсатии гӯем меҳнатӣ. Отпуск, рухсатии меҳнатӣ. Барои мисол. Паспорт, шиноснома, паспорт, шиноснома. Патент, иҷозатнома, патент, иҷозатнома, яъне патент барои кор, иҷозатнома барои кор. Перевод, чӣ ки дар бора дидем. Тарҷума, перевод, тарҷума. Переводчик, тарҷумон, шахсе ки гӯем ки тарҷума мекунад, бо тарҷума машғул аст. Переводчик, тарҷумон. Пересечение границы, убур ё гузаштани сарҳад. Пересечение границы, убур ё гузаштани сарҳад. Печать, муҳр, печать, муҳр. Плотник, дуретгар, устои чӯбкор. Дуретгар, устои чӯб, дуретгар, плотник. Подсобный рабочий ё ин ки подсобник, ёрдамчӣ, коргар ё ёридиҳанда. Подсобник, подсобный рабочий. Пожарная служба, хадамоти оташхомӯшкунӣ. Пожарная служба, хадамоти оташхомӯшкунӣ. Поликлиника, қабулгоҳ ё ин ки беморхона. Поликлиника, беморхона, қабулгоҳ. Посольство, сафоратхона, посольство, сафоратхона. Порядок, тартибот, соблюдать порядок, яъне тартибот ё интизомро риоя кардан. Порядок, тартибот, интизом. Предприниматель, соҳибкор, предприниматель, соҳибкор. Премия, мукофот, премия, мукофот, премия, мукофот. Приглашение, даъватнома, таклифнома. Приглашение на работу, приглашение на свадьбу ва ғайра ва ҳоказо. Даъватнома ба кор, таклифнома ба тӯй ва ғайра ва ҳоказо. Принимающая сторона, тарафи қабулкунанда. Ин метавонад як кас, яъне гӯем як шахс шуморо ба ҷое даъват кард, чӣ ба дигар кишвар ё чӣ ба ташкилот, мешавад тарафи қабулкунанда, принимающая сторона. Присаживайтесь, шинед, нишинед. Присаживайтесь, лутфан нишинед. Проверка, санҷиш. Проверка, санҷиш. Проверка домашнего задания. Санҷиши вазифаи хонагӣ. Проверка, санҷиш. Прораб, саркор, яъне шахси масъул барои иҷро шудани ҳамин кор. Прораб, саркор. Работодатель, кордиҳанда. Работодатель,
کار دهنده. Рабочий – коргар. Рабочий – коргар. РВП, яни разрешение на временное проживание. Разрешение на временное проживание. РВП. Иҷозат барои иstiqomати муваққатӣ. Временное, муваққатӣ. РВП. Разрешение на временное проживание. Разрешение на работу. Иҷозатномаи кор. Ребенок, кӯдак, тифл. Ребенок, кӯдак, тифл. Ане буданд дӯстон бо 30 калимае ки мо имрӯз шуморо шинос намудем. оиди мавзӯъҳо метавонед дар комментарий нависед. интизори шарҳи шумо, лайки шумо, инчунин дар телеграм. доимо обод ва саломат бошед дӯстон.